дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд дебютанти Лигаи Олии Тоҷикистон дастаи Равшани Зафаробод бо қаҳрамони феълии мусобиқа дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе нерӯ санҷид. Охири бо ғалабаи бузурги тими шаҳри Душанбе хотима ёфт. Дар дақиқаи 11 ҳамлагари тими Истиқлол Шервонӣ Мабадшоев аз паси сарбони даста Аҳтам Назаров истифода намуда ҳисоби вохӯриро боз кард. дар дақиқаҳои изофанамудаи довар дар қисми якум Алиҷон Кароматуллозода бо голи бениҳоят зебои пӯшноки задааш бартарии тими Истиқлолро душанд кард. дар қисми дуюм бозигарони тими Зафаробод ба задани гол даст ёфтанд, вале на ба дарвозаи Рустам Ятимов. Эраж Раҷабов дар дақиқаи 64 худголро ба номаш навишт ва ҳисоб 3-0 шуд. нуқтаи охирро ҳамлагари ҷавони пойтахтиҳо Рустам Соиров гузошт. охири бо ҳисоби 4-0 ба анҷом расид. ҳаминтар баъди доир намудани 4 бозӣ дар доираи рақобатҳои Лигаи Олӣ дастаи Истиқлол соҳиби 8 имтиёз аст. дастаи Равшани Зафаробод бошад баъди 9 давраи рақобатҳо бо 6 имтиёз муваққатан дар мақоми 9-уми ҷадвал қарор дорад. дар бозии дигари мавқуфмондаи даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол дастаи Равшани шаҳри клуб дар майдони худ бо дастаи Файзканди ноҳияи Восеъ андари майдонӣ рақобат шуданд. бояд гуфт ки то ин бозӣ дастаи Равшан дар зинаи сеюм ва дастаи Файзканди ноҳияи Восеъ бошад дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа қарор дошта ҳарду даста ба ин бозӣ бо тайёрии хуб омаданд. голи нахустини бозии имрӯза дар дақиқаҳои 27-уми нимаи аввали бозӣ аз ҷониби ҳамлавари канории дастаи Равшан Шодиҷон Муродов бо як зарбаи хубу ҳадафрас ба самар расонида шуд ва ҳамин тариқ дастаи Равшан бо ҳисоби 1-0 ба пеш баромад. зимнан дар идомаи қисмати аввали бозӣ ҳарду даста имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале дар идомаи нимаи аввали бозӣ ҳарду даста дигар ба задани гол шарафёб шуда натавонистанд. қисмати дуюми бозӣ бошад бештар бо ҳуҷумҳои дастаи Файзканд идома меёфт ва дар чанд ҳолат меҳмонон имкон доштанд ки ҳисоби бозиро баробар кунанд. дар дақиқаи 76-уми бозӣ боз ҳам дастаи Равшан тавонист ки бартариро ба даст гирифта баъди зарбаи сарбони даста Абдухалил Боронов туп ба пои ҳимоятгари меҳмонон бархӯрд ва ҳамин тариқ голи дуюм вориди дарвозаи меҳмонон шуд. баъди ин ҳолат дарвозабони асосии дастаи Файзканд ҷароҳат бардошта ба ҷои ӯ дарвозабони эҳтиётӣ ба майдон омад. гуфтам ба маврид аст ки дастаи Файзканд баъди голи дуюм бештар ба хатти ҳуҷум гузаштанд ва чанд маротиба имкон доштанд ки дарвозаи рақибро боз ҳам рахна намоянд. дар дақиқаҳои охири қисмати дуюми бозӣ бошад сармураббии дастаи Файзканд бинобар сабаби муноқишаи лафзӣ бо мухлисон аз ҷониби довари марказӣ Гулмурод Саъдуллозода корди сурх гирифта майдон ба дар шуд. зимнан сармураббии дастаи Равшан Боир Эгамбердиев дар дақиқаҳои иловагӣ бозӣ ба футболбозони ҷавони даста Маҳмудҷон Шафиев ва Аббос Андалибов имкон дод ки худро дар майдон нишон диҳанд. голи сеюми бозии имрӯза бошад дар дақиқаи сеюми изофашуда баъди партофти нимҳимоятгари канории Равшан Крис Эммануэл маҳз аз ҷониби Маҳмудҷон Шафиев вориди дарвозаи дастаи Файзканд гардид ки ин ҳамлавар бори нахуст ба майдон омада голи нахустини худро дар Лигаи Олӣ ба самар расонид. пеш аз анҷоми вақти асосии бозӣ бошад ҳамлавари дастаи меҳмонон Анвар Муродов баъди таниши лафзӣ бо довари марказӣ корти сурх гирифта аз идома додани бозӣ маҳрум шуд. ҳамин тариқ бозии мавқуфмондаи даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ бо ҳисоби 3-0 бар нафъи дастаи Равшани шаҳри клуб ба анҷом расида даста мавқеи худро дар зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқот мустаҳкам намуд. бозии имрӯза ба дастаи Файзканд хеле ҳам мушкил буд, вале мо ин бозиро хурсандона ғалаба кардем ва раҳмат ба мураббӣ Боир Эгамбердиев ки ба ман боварӣ кард ва ба майдон монд. ман дар аввалин бозии худ ба дастаи Файзканд гол задам, аввалин голи худро дар чемпионати Олии Тоҷикистон ва ман мехоҳам ки боз ҳамон хел дар оянда голҳои бисёр зада ва дар бозиҳои оянда гол бизанам.